Aynen Emi Uralik. Bu fikir de zara. O ana iki bu devunay batşi. Bamili bu so jeti boy dodi. Короче, iyi video ararakıl da olmuş. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Ассалому алайкум бародарони азиз, салому алайкум тамоми одамое ки ҳози мара нигоҳ доранд. Салому алайкум бародаро, бачаҳои уча. Умедворам ки ҳамат созен, хубен, зиндаву саломатен. Худо ҳаматан нигаҳбон боша. Мегзарем ба қисми гапи чап. Ака айноми видео уже шумо фаҳмидем ки видео дар бораи чияй, оз бо ман падроб намегумтон дар бораи чияй ва барои чияй ами соҳаи реп да, яъне реп батлда имина батлда батлеро шумо ёд бигирен. ҳозир ин видеоро тамошо кунед, ба хитона мисол ёд бигирен одамгарира ва бидонен ки чизо як рӯз ду рӯзан. Пага мисол одамгарӣ дар ҷои аввал места. ба чӣ хотир рози видеоро тамошо кунед хитон мефаҳмен. ман раҳмат мегӯм ва хеле хирсандам, миннатдории хидмат мерасонам ба Ралик ва ба MB ки ҳамин бародаро чӣ пешаи батлай, чӣ баъди батлай, ҳами чӣ хеле ай рӯзе ки ман рафтам амуҷа чӣ хеле MB Ралика пешвоз гирифт. Мисол хеле дроншон сияҳӣ набудак да, ранге ки мегӯи ёи хеле рафиқи наздик ҳам, мегӯи просто мегӯи ягон барнома дар иштирок кардесам. Ман кайф кардам, ман гуфтам ё чӣ хеле батл мекарда бошам, ба ин хеле ҷурагишон гуфтам. ман ҳайрон шудам, ба камакак тарсидам, гуфтам ягон шоу набоша ки шарманда шем инқадар чӣ омадем ки тамошо кунем батли серьёзни кайф кунем ки не ҳарчира хеле не MB-ро айрӯи одамгариш бидай ҳурмату эҳтиром. бародари тоҷикхича ё бародари хича мисол дастгирӣ карда шаҳри бегона хуб пешвоз гирифт ки зиқ нашава. мисол Ралик ҳам ответам хеле дод. ҳамин ранги ҷура да, мо якҷоя мешиштем, мехестем, як ҷо мерафтем, абед мекардем, ҳама эҷтимоъ қариб якҷоя буд. ҳамеҷа ман кайф кардам. бачаҳако ёд бигирен, ин батл ин чизо айбайн ҳамаш мерава, як рӯз пир мешен, одамгарӣ мемона. чизе ҳаст дар дуруни батл кунен, ранги спорт, ҷанг мекунан, баъд аз ҷанг бисёрш хай одамгаришон созай, баъд ё бо якҷояан рафиқан даст метан. ҳабибай мисолу қадар чемпиони ҷаҳонай, ҳамаи саперникоша важат мекунад. мехоҳам хеле боша. раҳмат мегӯм барои ҳамин қадр. ман хирсан шудам, кайф кардам. ба ман хиёл кардам ки рӯзи баъд гуфтам ё чӣ хеле батл мекарда бошам ки хай не рӯзи батл ҳамаш маълум шид, хоида шапида иша. ман гуфтам бла и баъди батл ё сагу пишак мешавам ки боне. баъди батл ҳам чӣ хеле ки пешаи батл буд, ҳамун хеле рафиқӣ, ҷурагӣ, девинагӣ, шӯхӣ доранд иша, прикол исӯсо. хай ака решени судиё уже биромад, маълум шид 3 гол судиё хай Ралик доданд. ин маъноиро надорад ки MB сист буд. MB уҷа сахти баъд сахт серьёзни баъд буд. гарани баромад кард, ман маъқул шид баромадаш. Ралик ҳам зур баромад кард. ман дар рӯзи батл бисёртар ай Ралик да MB-ро аҳамият додам. барои гуфтам чӣ барои тайёриҳои кира медонистам да, нигоҳ кардам сахт буд, натури сахт буд. хай дилмода наша MB додар. хай ака як спорт ай, як кас бояд бибра, як кас бояд там хеле баромадаш зур гап нест. не ки то вақти решени судиё биромаданам ҳамин як хел одам намефора, як хел пародаи одам омада ки ай пешна хеле дига хеле чӣ мекунава. баъд ай дурид баъд ан батл биромадан видео биромад соф намуд. хай дар кор нестай охи меброянд. гуфти ҳамон MB хидаш ки маълимагӣ мекунанд, намеки бирид, намеки бирид. у батл судия дошт бародаро, ина ки бирид маълум шид. шаҳр нест хитона шумру кардан дар пеши як кас, хитона ширин кардан дар пеши як кас дигар. барои ҳамин мегӯм ин гапа да бародаро. ай пеш қатира дига хел чӣ мекунанд, баъд ай видео Ралик намечи MB бирид, дар кор нест ҳамин чизо да. ба хитона чӣ кунед. баъд як чиз дига ман кайф кардам, як чиз дига да ки Синат Шарипов да, акаи Синат. масалан мо рафтем омадем, чизе ки уҷа мо хеле бародарӣ кардем, и тоқа да уҷа набуда. ина мо омадем иҷам далши бо мо алоқа даем, қати акаи Синат, қати ҳамон бародарио ки ҳамҷа будем алоқа даем, рафту салом алайк исӯсо чакчак ҳолпурсӣ мекунем.
ва хирсанд аём ки ҳамин бародармон акаи снадяне чихел ки ҳамин батра ташкил кард чихел уровни баланда якм одаме ки ай тоҷикай яне ҳам хеле уровнида батл ташкил кард ҳам хеле чорабинӣ ташкил кард бо як чизи дига ташкил кесай байцовски шовай чизе ҳам хеле бой короче байцовски шоу кадесай яъне тоҷикай ман боварӣ дорам ки ранги ҳамаи батл ташкил кардани журналист дар дараҷаи олӣ мекунаи кора боварӣ дорем мо шумо бародари азиз чӣ мерава ҳамин акара просто дастгирӣ кунем ҳаме дига миллата чӣ хеле дастгирӣ мекунем миллатҳои хунанда бикунем бовар кунем айҳо да зур мешаванд бовар кунем мо просто мотиватсия ҳамо одама доданай реклама карданай бидроем просто дастгирӣ кунем ҳамо одам бо кайф шуда ҳамин чиза ташкил куна бигӯянд ки тоҷикҳора бин чӣ кор кардестанд хай видеора бисёр бад гап задам тамошо кунем дар чихтон бародарои азиз коме ки тамошо дорам моро подписатсия кунед дар канали мо ҳамин пешравии мо ҳамин ай мақсад ҳамун ҷая силкай ҳамуро як бор хабар бигирен тамом зинда бошен обод бошен олима я сюрпризи девона дорам ҳафтаи дига сюрприз мебурояд гӯштон меҷуба касе инстаграми ма дастай уҷа медона чӣ сюрпризай подсказкай кайф мекунед обод бошен хай لباس قیمت 5000 لباس 5000 4000 20 чанд ҳазор чӣ херид سامان Kaç para da somun acaba? не охи зиёд мешава ҳамон Да, мешава taş ne kaç? 1400 somun. Du taş короче чанд ка мешавад? 2800. 27000 27000 да харид Чанд та харид красока 5000. баъд скидкаш қатӣ охи скидкаш қатӣ охи хай Наиро да 20000 700 чанд сом шуд. 27000 20000 3000 сомон 7000 дигаш 700 сомон 1000 сомони дига 1200 сомон дига 7000 5000 намешда ко. ҳамин 2000 дигаш ҳам 4200 мешава 800 сом харид зарда скидкаш Не чиё 4000 сомон гавза. айна эми биёралик дар квартира озиражда ҷурана ки батл сарш ягӣ нестай бачаҳо и пешай батл ози иҷа уже батл бромадагиай иҷа батл уже бромадагиай если чо ина ё тайёри дисан дурӯғ мегали батл нашида кая сёнка дора кардаги ҳамаи собади эми сагира калаш зур батл мебоя ӯ фикр да зада баъди видео просмотр Борашам рач. эми ти хеле гуфти ӯ фикр да зада не чӣ буд Ак бро ак бо уша пушва. бо уша пушку ака сраза نه مادام که دبلو باید сраза уша пушбо Агар аввал намегӯм میگه نه زیبا زمید کو бахира чотка مادام که دبلو مادام که دبلو Ey бача. نه مادام که دبلو باید видео инстаграм да ку бачаҳо дидениш уже в инстаграм да ранги ҳамон мегам бикар Бо накинед пеш ҳами батл ҳами ба ҳами видеоро парто. эй бача ти хидихта падади ки сам аҷа гуфтесам ки иҷа уже батл гузаштагӣ ай хай бе кибрид на гуфтани Бойдо. Ихдиш ба кала намегӯм. батл набромада ава ча брома чи хелида хитон хурдени дитаку сторисои инстаграмора бинем Усен Гасанов дора ана группо. о ман бароям гуфтам اشتریه پیشی مرا فروش کنم شده инам хебу каш дастара ранг жен пир пушаш Короче ай гирифтани будам. Худом фаҳмиди. Хе, вақте гирифт баъд дига ман нагирифтам. ман ҳамиҷмада бисефар бо маъқулши деонай یا برای بطل همیسا акай сна танда ки Любос ҳам вкусеш зур будай Стили рэпера махсуса. хиткаляка оли восе ман нишонадам ай онаши амо ҳамсоя касе омад хаб кунем толи ралик стила хаб ке бача ҳамсоя ҳамсояра пурсид ки буда акай сна не ба худо бароям кома ҳуи ки поён шаву хеле ранг қишоқиёна ки ура полни ҳуи мекунӣ кашол мекунӣ о ана ихе буд девонай бачи Озам пацан дай бой дод. ба ҳамин либоса жӯи ту бой додӣ якай судия ман бовар ки я исузеста я ҳоста мақсади чи Ин видео короче
این پیش حیبت بگو Короче, и видео рарагылда уши. دروغ را میگی Эй, гнадна к баноме ало худат хан блангабзесай. میگه که دروغ میخندی. Не, як баер рост мегаву, просто ҷози и худаш блангандид. برای بتمش کردن کرده بودم. آخه من تو معقوله همین چیزی که خودم معقول باشه فکر دیگه کسایی Айна бародаро, эмби, шу дофисан. کم کم ریسک کنم اینا نودم خستن خودت من نمیگیرم من افدا ما айпад گو ماکسیموم روز یاد نمیگیرم تا بود Кадома? Хайоли бошура мебини дилет мекаша охи. کردی Хир кадан бародарои ҷая воқеа шид хайму бридем ҷай байн. Инам хеле бачакои азиз хай дастгирӣ кунам вақтам хеле моментҳои хуб-хуба ма пешниҳоди шумо мекунам ва тамошо кунед кайфи ин моментҳое аст ки и хеле видео дар ягон ҷо нест худтон медонед чахчахҳои дӯстона прикол шӯхиё байни мо дар чӣ хеле мегузаранд таре фақат шауда شاو